ин гурӯҳи мардум дар вилояти Суғ ба таҳлука ва воҳима афтоданд. онҳо аз субҳи барвақт ба бозори Орд, ки воқеъ дар маҳаллаи Гулистони шаҳри Хуҷанд аст, ва бозори Панҷшанбе омада барои захира орду равған харидорӣ карда истоданд. ин ҳолат боиси бесарусомонӣ ва бетартибиҳо дар ин минтақа гардида, сару садоҳои зиёдеро ҳам ба миён овард. тоифае овоза паҳн карданд, ки гӯё коронавирус ба кишвар омадааст ва ин ҳолат боиси камёфт ва ҳатто қиматии нархи маводи озуқаи аввалин дараҷа ба монанди орду равған мегардад. аммо дар асл чунин нест. бино ба маълумотҳои расмӣ, ҳоло на танҳо дар вилояти Суғ, балки дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон коронавирус ба қайд гирифта нашудааст. тарсу ҳарос ва овозаҳои мардум беасос аст. Ҳамин намуди паника демадами ҳама воҳима зер кадос ҳама афштем коронавирус. ин дар ҳоле ки манбаъҳои расмӣ иттилоъ медиҳанд, захираи орду равған ва маҳсулотҳои ниёзи аввала дар вилояти Суғ ба таври бояду шояд мавҷуд мебошад. соҳибкорон аз фурсати ногаҳонӣ ва ваҳмангез истифода карда аз рӯи мақолаи халқӣ «харад зам кун» амал мекунанд. нархи орду равған осмонбӯс шуд. масалан, мувофиқи таҳлили гурӯҳи кории барномаи иттилоотии хабар, нархи як линга орд аз 190 сомонӣ то ба 205 сомонӣ расид. ин болоравии нарху-наво боиси бештар шудани сару садоҳо ва ҳангомаҳо оид ба коронавирус гардида истодааст. ҳамин як нофаҳмиш соз одамо омада истода, ҳамин орд ба як воҳима кишида истода, орда харидорӣ карда истодиянд. захираи орд мо ба калон дар ҳақиқат мана соҳибои ордфурӯшокари манам суҳбат кардам, ҳаракат карда гуфтам як халтагӣ тутон ки ҳаммова мисол ба зиёдтар одам барасад. ҳозир инҷо орд тамом шавад, бо оварда аз амборҳо оварда истода откарӣ таъмин мекунем. орд ҳаст ҳаминҷо ба орда зиёд. рустам собиров, муовини директори маркази назорати давлатии санитарии эпидемиологии вилояти Суғ мегӯяд, ки то имрӯз коронавирус дар ҳудуди на танҳо вилоят, балки ҷумҳурии Тоҷикистон ба қайд гирифта нашудааст. танҳо барои пешгирии он чораҳои ҷиддӣ амалӣ шуда истодааст, зеро ин вируси марговар дар бештари давлатҳои ҷаҳон паҳн гардидаасту хатарнок мебошад. сарчашмаи дигари овозаву ҳангомаҳои ҷойдошта оид ба коронавирус ин сомонаҳои иҷтимоӣ мебошад, ки маълумотҳои бардуруғро паҳн мекунад. ба таҳлука афтодани мардум ин ноҷоя мебошад, чунки ҳудуди ҷумҳурии мо аз бемории сироятӣ нави COVID-19 коронавирус тоза мебошад. яъне ҳоли ягон ҳолат дар ҷумҳурӣ, аз он ҷумла дар вилоят ба қайд гирифта нашудааст. 252 нафари онҳо зери назорати табибони оилавӣ ба хонаҳошон ҷоб дода шуданд. овоза, ваҳму воҳима, таҳлукаи мардум оид ба коронавирус асос надорад. одамон ба ҷои бовар кардан ба суханҳои хонда ва ё шунидаашон ба гигиенаи шахсӣ ва санитарӣ риоя намоянд, хубтар мешавад. то имрӯз 363 нафар сокинони вилоят, ки асосан донишҷӯён, соҳибкорон ва муҳоҷирон аз ҷумҳурии мардумии Чин, Кореяи Ҷанубӣ ва Эрон ба вилояти Суғ баргаштанд. вақти бозгашт ҳар яки онҳо зери назорат гирифта шуда 14 рӯз дар маҳдудгоҳҳои тиббӣ нигоҳ дошта шуданд. алҳол 111 нафар сокинони вилоят бо мақсади пешгирии коронавирус таҳти назорати духтурони маркази санитарӣ эпидемиологӣ қарор доранд. лекин боз як чизро таъкид мекунам, ки мардум ба он маълумотҳои бардурӣ, ба он фейкҳое ҳаст, ки дар сомонҳои дар дигар чӣ мегӯяд дар гапҳои кӯча бовар накунанд. он чораҳое ки аз тарафи масалан ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар вазоратҳо пешгирии оиди пешгирии ҳамин коронавирус, он чораҳое ки аз тарафи ин мақомотҳо андешида шуда истодааст, ин ҳама барои манфиати мардум мебошад ва ин ҳама муваққатӣ мебошад. имрӯз санаи 5 март то нисфирӯзӣ раиси вилояти Суғ Раҷаббой Аҳмадзода ба бозори Гулистони шаҳри Хуҷанд омада аз вазъияти ба амал омада изҳори нигаронӣ намуд. ӯ гуфт, тамоми маҳсулоти озуқаворӣ дар амборҳои вилояти Суғ захира аст. мардум набояд ба таҳлука афтанд, зеро барои ин асос вуҷуд надорад. ин ҳама сару садоҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ танҳо иттилои хушку холӣ мебошад. ягон воҳима дода нашавитон. имрӯз мо захираи гандуми яксолаи
ویلایت جمهوری تامین کردن داریم. orada اینکه وهمه کده نرخش سنئی نبرداریتون. جواب میتید کدام امروز فروشنده امروز نرخ از طریق دولت معین شدگی. جناب دو اولی برای کارکرد گندم امتیاز دادگی. در قزاقستان هم نظر به سال گذشته حاصل بلند 10% ارزان نرخ. مردم گمراه نکند که مردم چشمش سیر شود. فهمید تلویزیون که ارد گندم ما روغن داریم، کارتوشکا داریم، شکر داریم. امروز دولتی ما دولتی راهبری دولت همه شرایط برای خلق کردگی. ما در ذخیره‌های مادی سوخت است، تاجیک مطلوبات هست. فهمیدید می؟ یگان پرابلم نیست. برای همین هم بسیار هم از همین آهسته اپی زندگی، تربیت فرزند، مثلا تازگی، ببینید همین از کثافتی از چرکینی میاد. همین تازگی نگاه کنید. حالتی سانیتری درست شد یا اون کس کسل نمیشه. یا اون کس گریپ هم نمیشه. فهمیدید همین کسلا افلاسی بشه. раиси вилояти соғд раҷабой аҳмадзода зимни мулоқот бо сокинон ва фурӯшандагони орду равған дар бозори гулистони шаҳри хуҷанд таъкид намуд ҳар касе ки худсарона нархи маҳсулотро боло мебарад ба ҷавобгарӣ кашида мешавад. аз ин рӯ ба нархгузории сунъӣ маводи ниёзи аввалин дараҷа дар ин маркази савдо ва дигар бозорҳои шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд набояд роҳ дода шавад. ин супориши раҷабой аҳмадзода ба ҳамаи соҳибкорон тааллуқ дорад. چون نرخ همین خیلی پیش بود همین خیلی مردم فریب نکنید تو خیلی نکنید تو این چه خراجات کرده است که امروز قیمت میکنه چه خراجات کرده است خیلی نکنید تو مردم فریب کرده همون فهمیدی پسرم خدا همین آدم حلال کار میکنه خدا برکت همین تیار сипас раиси вилояти суғд раҷабой аҳмадзода ба бозори марказии панҷшанбе рафта аз вазъи нарху навои ниёзи аввалияи мардум шинос шуд. таъкид намуд ки нарх аз рӯи меъёри муқарраршуда аз ҷониби идораи зидди инҳисорӣ ба роҳ монда шавад. дар акси ҳол нисбати соҳибкороне ки худсарона нархи сунъӣ мегузоранд ҷарима пешбинӣ карда мешавад. раиси вилоят дар бозори марказии панҷшанбе ба ҳар як фурӯшанда ва харидор